BMW E6 солаш 2008. Машин немецкий оригинал мебошад, Германия гаштагӣ. Ин намуди берунаи машин. Ин ҳолати балон. Хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои машин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат робот, калиташ ин стоп. Бортош компьютер, климат контрол. Ҳама наворотҳои ин замона. Ин сиденияш кожини лифт мебошад. Сиденияш лифт. Ман ин ҳолати салони қафои машин. Чӣ хеле ки дида истодед. ин боз люкам дорад. мотор 3 дизел, нархаш 110 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон чако 92 627 62 62. Lexus RS 50 солаш 2007. Ман ин намуди берунаи машин. Ман ин ҳолати балони машин. Ман ин намуд аз қафои машин. Чӣ хеле ки дида истодед. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, бортош компьютер, пробегаш 219 000 километр. Бо калиташ запасашам заводской, мультирол, климат контрол, ҳама наворотҳои ин замона. Ани сиденияш кожини мебошад. Боз люкам дорад. ҳозир салони қафои машинро мебинем. Ин ҳолати салони қафои машин. Чӣ хеле ки дида истодед. мотор 3.5, сӯзишвори бензин, расходаш суръати паспорт 10 литр. агар баландтар ҳайкунтон то 12 литр мехӯрад 100 километр ба. ин чӣ хеле ки дида истодед. ҳолати мотори машин. нархи машин 155 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 749 1333 92 881 24 10. Hyundai Avante солаш 2007. машин вагонли мебошад. ин чӣ хеле ки дида истодед. намуди берунаи машин. ман ин намуд аз қафои машин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, ойначош мигровка мешавад. коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, магнитофон дорад. пробегаш 194 000 километр. ин ҳолати салони машин бисёр дар ҳолати хуб. ин ҳолати салони қафои машин. чӣ хеле ки дида истодед. ин боз люкам дорад. мотор 1.6, сӯзишвори бензин. расход чӣ қадар ако? расходаш 7 мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед. ҳолати мотори машин.
нархи мошин 70000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 822 822 33 17. боз як ваз 2106 солаш 90 аст. ман ин чӣ хеле ки дида истодед намуди берунаи мошин. داخل سالن این коробкаш механик пробегаш 93000 километр. من این حالت سالن ماشین بسیار در حالت خوب. من این حالت سالن کفای ماشین мотор 011 сӯзишвори бензин. расход чӣ қадар ко? расходаш 10 киди сахта мегашад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 22000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 780 00 38. ваз 2106 солаш 82. ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. ман ин ҳолати балонои мошин. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. пробегаш 19000 километр. як круг гаштагӣ а? як круг гаштагӣ будааст пробегаш. ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. ин ҳолати салони қафои мошин. салонаш васеъ. мотор 03 сӯзишвори газ бензин. расход чӣ қадар ко? расход 10 киди 120 мегашад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 15000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 780 00 38. ваз 2107 солаш 96. ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. ин ҳолати балонош 4 балон мисол ҳолаташ ҳамаша мехе бисёр дар ҳолати хуб. ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механик пробегаш 91000 километр. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 03 сӯзишвори газ бензин. расходаш 10 сахта мегардад. ин чӣ хеле ки дида истоди ҳолати мотори мошин. нархи мошин 20000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 918 44 84.